салом дӯстон, меҳранги султонзода ҳастам ва имрӯз ман навбатдор дар шаҳрам. алҳол мо дар чорабинии ҳарсолаи Азия-Плюс ретро ню кард фест қарор дорем. инҷо метавон ҳам беҳтарин ретро автомобилҳои асри гузашта ва ҳам навтарин автомобилҳои асри навро вохӯрд. имсол фестивал меҳмононро бо чӣ шод кард? Бед бо ҳам мебинем. имсол бори нахуст ҷашнвораи анъанавии мо бо номи нав ретро ню кард фест пешниҳоди сокинону меҳмонони кишвар гардид. ин афғонӣ ифодагари равияи нави ҷашнвораи мост. акнун дар ретро фест дар баробари мошинҳои нодир автомобилҳои нав низ ба намоиш гузошта мешаванд ва меҳмонон метавонанд шоҳиди таърихи рушду таҳаввули соҳаи автомобилсозӣ шаванд. дар ин ҷашнвора ҳама чиз аз автомобилу мусиқӣ то либосҳову макони баргузории чорабинии таърихӣ буд. ин бор низ нодиртарин автомобилҳои кишвар аз Opel Admiral то ГАЗ-69 паҳлӯ ба паҳлӯ бо мошинҳои муосир дар майдони 800-солагии Маскав ба ҳам омаданд. қадимтарин мошини намоишгоҳ беш аз 80 сол пеш истеҳсол шудааст. ин автомобилҳо барои соҳибони худ чун узви як оилаанд. از سال 1986 خریدگیان شد و در کش کردگیان تا زیر در دست ما استودگیان هر سال با ما فستیوال میاریم شد با ما معقول است همه طلبگار این بسیار است نمیفروشد. بریتانسکی فورد کارتینا 68 سال 83 تاجیکستان با آمدگی از سال 2010 دستی منبع آسیای مرکزی و یکتا. дар ин қисмати ҷашнвора бошад автомобилҳои нави автохолдинги байналмилалии Vector, Rox 01, Swiss S07, Hyundai Santa Fe ба намоиш гузошта шуданд. дар ҷашнвора ҳамчунин мошинҳои нодири чамбаракашон аз дасти ростро дидан мумкин буд. соли 1979 Nissan президент ном дора и соли чанд сол шид бигем я 10 сол зиёд шид дасти мо дай моира ба хеле азоб машаққатҳо бигем гирифтем ҷобаҷо кардем тайёр кардем инак дар барнома иштирок кардесем. мошин чемпион ай Ӯзбекистон дар ҷои аввал гирифтагай моира Ӯзбекистон бурдагем иноми Тоҷикистон баромад кардагем парчамбардон аз рӯи ретроки мошине ки дар Ӯзбекистон ҳатто намунааш нест. ретро ню кард фест танҳо ҷашнвораи мошин нест. ташкилкунандагон талош варзиданд ки он ба як чорабинии оилавӣ табдил ёбад. дар майдон гӯшаҳои расмкашӣ, машқҳои варзишӣ, ҷойҳои суратгирӣ ва ҳатто як майдони ғайриоддӣ фаъол буд ки хоҳишмандон дар мошини ҳақиқӣ изи дасти худро гузоштанд. пас аз ғуруби офтоб мусиқӣ танин андохта дар майдон суруду таронаҳои пайвандгари дирӯзу имрӯз садо доданд. дар саҳна таронаҳои маҳбуби «Ман ёри туям» ва «Ман бо духтари во хӯрдам» ки аз ганҷинаҳои воқеии мусиқии ретрои тоҷикӣ ба ҳисоб мераванд низ садо доданд. ин шом барои меҳмонон аз ҷумла хуҷастаи мирзовалӣ, ситораи кароматолло, ҷаҳонгир зарипов, собир аминов ва зафар абдуалимов ҳунарнамоӣ карданд. ҷашнвораро Азия-Плюс бо дастгирии ҳукумати шаҳри Душанбе гузаронид. шарики генералии ҷашнвора холдинги байналмилалии автомобилии Vector ва шарики расмии лоиҳаи нерӯ буд. инчунин шарикон Экоойл ва Нитро Энержи низ саҳм гузоштанд. мо имсол низ дар якҷоягӣ бо клуби дӯстдорони мошинҳои нодир ҷашнвораи анъанавии авторетроро баргузор карда истодем. фақат ки имсол мо дар якҷоягӣ дар як майдон дар баробари мошинҳои атиқаву нодир мошинҳои инноватсионию муосирро низ гузоштем то ин ки дӯстдорони мошинҳо аз таърихи мошинсозӣ огаҳ шаванд, бохабар бошанд. барои кӯдакон ва волидони онҳо инчунин гӯшаҳои фароғатӣ омода кардем ва ин дегоҳ бошад як консерти зебои ҷолиб барои дӯстдорони созу наво баргузор мешавад.